ҳамкории нозирони минтақавии милитсия бо аҳолӣ дар шаҳри Конибодом барои кушодани ҷинояти дуздӣ натиҷа дод. Ду сокини ҷамоати деҳоти Патари шаҳри Конибодом дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Пулотон ду сармоли калони шохдорро ба яғмо бурданд ки баъдан милитсия аз рӯи ахбороти оперативии шахсияти онҳоро муайян намуда зарарро барқарор намуд. робитаву ҳамкории нозирони минтақавии милитсия бо аҳолӣ дар шаҳри Конибодом барои кушодани ҷинояти дуздӣ мусоидат намуд. Шаҳрванд Самиев Мирзо Абдулло Нишонбоевич, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодом, зарардидаи ҷинояти дуздӣ аст ки шахсони номаълум ду сармоли калони шохдори ӯро дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ тасарруф намуда, қариб буд аз манбаи даромади оилавӣ маҳрум шавад. бинам ки гов нест, кофтков кардам исуисира наёфтам. баъд ба кормандони милитсия хабар додам, шаҳри Конибодом хабар додам. бана раҳмат ба кормандони милитсия дарди маро гӯш карда, дар муддати кӯтоҳ ду гӯсалаи маро ёфтам. ман мақсад доштам ки ду гӯсала пиши калон шавад, ҳамна фурӯхта як зисти зиндагонимба ёрдам шавад. муроҷиати ҷабрдида ба нозирони минтақавии милитсия имкон дод ҷиноят боизи гарму ошкор ва дар рафти пайгириҳои милитсия ду нафар гумонбари ҷиноят шаҳрвандон Элчиев Ғайраҷон Низомҷонович соли таваллудаш 1994 ва Ҷабборов Рафиқ Раҳимович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Патари шаҳри Конибодом дастгир шаванд. Хонобод бурдим то Хонободда мондагишва ин квартирка ки гап зада худаш бозор ба дароварда 7000 ба фурӯхт аст. ман ба 500 сом пул дод. феълан тафтишот як ҳолати дуздиро ба гумонбарон нисбат медиҳад ки яку якбора ду сар чорворо тасарруф карданд ва зарари расонда шуда наздик ба 7000 сомонӣ баробар мебошад. гумонбаршудаҳо шабона ду сар говро аз замини саҳроӣ ба даст оварда то роҳи нақлиётгард пиёда оварда, баъдан тариқи овоздиҳӣ автомашинаи боркаши тамғаи хондаи портерро манъ намуда ба молбозори шаҳри Исфара дастрас ва ҳамон ҷо мефурӯшанд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. дар деҳот дуздии чорво аз ҷиноятҳои маъмулист. мақомоти милитсия беназорат гузоштани чорво дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ ё боғу даштҳои дастрасу кушодро омили асосии мусоидаткунанда ба дуздӣ мегӯяд.